Як саҳоба омад ва гуфт: «Ё Расулаллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам, ҳамсояи ман дарахти хурмо дорад ва чанд шохаи он дар хонаи ман ҳастанд. Вақте ки дар онҳо мева мепазад, пас аз пухтан дар хонаи ман меафтанд. Фарзандони ман мегиранд онҳоро ва мехӯранд. Мо ғариб ҳастем. Ҳамсояам дарҳол меояд ва аз даҳони фарзандони ман мегирад меваро. Ба ҳамсояам бигӯ, ки бо фарзандонам ин тавр муомила накунад». Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам онро фарёд кард. Ӯ мунофиқ буд. Ба ӯ гуфт: «Бо ҳамроҳи ман як савдо мекунӣ?» Ӯ гуфт: «Чӣ савдо?» Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: «Ин дарахти хурморо ба ман бидеҳ, дар бадлаи ин ман дар ҷаннат барои ту хурмо медиҳам». Ин шахс гуфт: «Ё Расулаллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам, ин дарахтро фарзандони ман бисёр дӯст медоранд. Агар дарахти дигаре мешуд, розӣ мешудам. Инро наметавонам, бубахш», гуфт ва бирафт. Дар ҳамин маҷлис як саҳоба нишаста буд ба номи Абудаҳдоҳ. Гуфт: «Ё Расулаллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам, агар ман ҳамун дарахтро гирифта диҳам, барои ман дар ҷаннат медиҳӣ?» Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: «Бале, ту бигир, ба ман бидеҳ, ман барои ту медиҳам дар ҷаннат». Абудаҳдоҳ радиаллоҳу анҳу дарҳол аз қафои ин шахс рафт ва гуфт: «Ай бародар, чанд мефурӯшӣ дарахти хурмоятро?» Ин шахс гуфт: «Бирав аз ин ҷо, ман ба Расули Аллоҳ надодам, ба ту чӣ тавр медиҳам?» Абудаҳдоҳ гуфт: «Ҳар қимате ки аз даҳонат мебарояд, бигӯ, чанд мегирӣ?» Ин шахс ба хотири ҷонашро халос кардан аз ин гуфт: «Ҳамаи боғатро бидеҳ, дарахти хурморо бигир. Дар боғ 700 то дарахти хурмо аст». Абудаҳдоҳ гуфт: «Рост мегӯӣ? Аз қавлат намегардӣ?» Ин шахс гуфт: «Чӣ, ман девона ҳастам, аз қавлам мегардам? Ман соҳиби боғи 700 то дарахти хурмо мешавам». Абудаҳдоҳ гуфт: «Тамом, дарахт аз ман, боғ аз ту». Аз хушҳолӣ давон давон ба назди Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳозир шуд. Гуфт: «Ё Расулаллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам, ман дарахти хурморо савдо кардам бо он шахс». Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: «Чӣ тавр савдо кардӣ?» Гуфт: «Ҳамаи боғамро додам, дарахти хурморо гирифтам». Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: «Ин тавр бошад, савдои ман ҳам бо ту дигар шуд». كم من عذق رداح ودار فيا لأبي الدحداح في الجنة. Ай дӯсти ман, ман бо чашмонам дида истодаам, ки Аллоҳ ҷалла ҷалолуҳу барои ту дар ҷаннат як хона не, балки қасрҳо бино кард, як боғ не, балки боғҳо тайёр кард. Бародарони азиз, ин аст нишонаи имондорӣ ва ин аст нишонаи муҳаббат. Аллоҳи меҳрубон дар ин моҳи муборак ҳамаи гуноҳони мо ва шуморо бибахшад ва дохили ҷаннат гардонад бидуни ҳисоб. Суханони хубро барои дигарон расонидан ин худ садақаи ҷория аст. Ин наворро нашр кунед ва дар савоб шарик шавед. Вассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.